ва ғайр аз ин $1,000,000. якум саволе ки аз ҳама зиёд дода мешавад ин аст: дар ин ширкат чӣ қадар пул кор карда метавонед? дар ин ширкат шумо бо ду роҳ музд гирифта метавонед. Якум ба тариқи баллҳо, дуюм ба тариқи унвон гирифтан, яъне звание гирифтан. биёед аввал дида мебароем ки баллро аз куҷо мегирем. дар ширкати атомӣ ҳамаи маҳсулот бо худ балл дорад. вақте ки мо яке аз онҳоро харид мекунем, балли ӯ дар кабинети шахсии мо сабт мешавад ва ҳеҷ гоҳ намесӯзад. барои мисол, ин набори шампун ва кондитсионер. баллаш кифоя аст ки мо корро оғоз кунем ва ҳар моҳ аз сари нав харид накунем. баъд аз ин, вақте ки аз зери гурӯҳи шумо низ харид мешавад ва балли лозима ҷамъ мешавад, шумо як маротиба музд мегиред $25. шумо метавонед ки ин муздро дар як ҳафта 7 маротиба гиред, яъне ҳар рӯз $25 кор кунед, яъне 250 сомон. агар хоҳед ки $25 не, балки $70 кор кунед, бояд балли шахсии худро 300 000 кунед. ин рафта мерасад то $1400, яъне шумо метавонед ки ҳар рӯз дар хона нишаста $1400 кор кунед. ин якум роҳи музд кор кардан буд дар ширкати атомӣ. дуюм роҳаш бошад ба тариқи звание гирифтан мебошад, ки 7 звание аст дар ширкати атомӣ. якум звание мастер продаж ном дорад, ки то $2000 кор мекунад. ҳамин хел рафта то империал мастер мерасад, ки дар моҳ метавонед $50000 кор кунед. ширкати атомӣ ғайр аз музд барои коргаронаш тӯҳфаҳои бениҳоят гаронарзиш тӯҳфа мекунад. якум зина, ки мастер продаж аст, ғайр аз музди худ шумо тӯҳфа мегиред хемахем, evening care ва skin care. бриллиантови мастер дуюм зина низ ин тӯҳфаҳоро мегирад ва ғайр аз ӯ ноутбук. шаронский роза низ тӯҳфа мегирад саёҳат барои 2 нафар ва премия $2000. стар мастер бошад тӯҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 4 рӯз ва премия $10000. роял мастер тӯҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз. инчунин арендаи мошини бизнес класс. агар лозим набошад, метавонед иваз кунед ва дар ҷояш мукофоти пулӣ гиред. ғайр аз ӯ карта мегирад, дар дохилаш $2000 аст, боз $50000 премия. краун мастер мегирад тӯҳфа барои 4 нафар саёҳат ба кишварҳои гуногун тӯли 11 рӯз. инчунин ба ӯ тӯҳфа дода мешавад мошин, ки нархаш $64000 аст, карта, ки дар дохилаш $5000 аст ва ғайр аз ӯ $300000 тӯҳфа. охирон зина ин империал мастер мебошад, ки ҳамаи мо барои ӯ кӯшиш мекунем. дар ин зина ба шумо дода мешавад тӯҳфа саёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз ба кишварҳои гуногун. инчунин мошин тӯҳфа карда мешавад, ронандаи шахсӣ ва ассистенти шахсӣ, офиси бепул, ки 165 метри квадратӣ аст, карта, ки дар дохилаш $10000 аст, фақат барои сарф кард. دوستان عزیز اینجا ما خمیر کلوچka میکنم نصیب ان شاء الله خواستم که بعدش منور کنم اینجا شیره کردم بسم الله الرحمن الرحیم با ما دا شیرمان دروش می‌دوزیم دو قاشق شکر می‌دوزیم بالای اپرمون الان بار میکنیم یک 10 minut میسته میره کمتر ایست میکنیم آتش شما نشون میدیم اینجا ما شیر دوختم دروش نمک این باقی مونده شکر می‌دوزیم اینجا تخم 4 دونه تخمه 2 تا زردی تخم 2 تا سفیدیش 2 تا زردیش ما برای چی گرفتم بالای بروچکا اورچا نگلاس بعد چی قریب 70-80 گرم سلیویچنی масло وقتی خمیر کردن با میسول نصیب کنه چی میکنیم نوار میکنیم بعد میبینه که سلیویچنی масло رو چی می‌دوزیم خمیرده دوستان عزیز تا آخری نوار با ما باشید ان شاء الله که نوار شما رو مقبول میشه شما میتونید که بلوچکای با مزه ما و مکه خشرو برای خانوادگیتون تیار کنید دوستان عزیز انا خلي بين كشف بالي على ما أزمن نصيب ان شاء الله شكرا می‌دوزیم بسم الله الرحمن الرحیم تخمه می‌دوزیم اورچه کم می‌دوزیم ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки соз асте хуб асте. худоро шукр мо ҳам созем нағзем.
дӯстони азиз, имрӯз якум рӯзи моҳи шарифи Рамазон аст. Моҳи шарифи Рамазона ҳамаи шумода муборакбод мегӯм. Парвардигор ҳама дуову намозу рӯзаҳомона ба даргоҳаш қабул кунад. Чӣ орзуву ҳавасе дорем, ба орзуву ҳавасҳомон бирасем. дӯстони азиз, иҷа чӣ хеле ки диде, ма чӣ хамири булочка кардам. Хай ҳамин чизеро ки форатун ки хушрӯ биёяд меҳнат талаб мекунад. Нами хеле мисол хамири булочкара ма ана ҳамихе мехелам. Баъд чиқа булочкаам хушрӯ меояд. Марҳамат, агар ки шумода ҳамин рецепт маъқул шава, метавонед ки шумоам барои хонагиёи худтона ё ки барои савдотона бикунед. баъд дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар боло диде, ма Атомира реклама кардам. Як хоҳарака номаш Маҳваш. Ин хоҳари мо дар компанияи Атоми кор мекунад. шумо ҳам метавонед ки дар ҳамин хоҳараки ман занг бизанед. қати хоҳараки ма кор кунед дар компанияи Атоми. Ҳамаи нозукиҳои кори Атомира шумода мефаҳмонад. мисол агар ки ин хоҳари мо Маҳваш ай компанияи Атоми пул намегирифтак, ойлик намегирифтак, вай ай ма реклама намегирифтак. Ман рекламаро ва пул мекунам. барои анамақара дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ки зиндагии худтона дигаргун кунед. баъд дар комментарияи видеои гузаштам як хоҳарай апай нависааст ки апаҷон амира шумо мефаҳмонде ки ҳамин Фаберлику Атоми рост боша. хоҳар меше апа меше ҳамин ҳар як чи зависит ай хитай. Агар ки ту хоҳиш дошта бошӣ чи қа мисол метавонӣ чи ба наметавонӣ. Барои мисол ма фарзандои ма шавҳари ма фарзандаи хеле дӯстдорӣ намекунад. Дурӯғу рост дӯстдорӣ намекунад. нағз мебинад. Лекин дӯстдории беҳуда намекунад. Сахтгира нисбати фарзандош. Бачаҳомда ҳеҷ вақт пул наметиҳад беҳуда ваҳуда. духтарамда пул метиҳад. Духтарам пурса пулаш метиҳад. мисол бачаи майдаки ма ҳар бега сура азёд мекунад. ҳар бега дадаша мегӯяд ки ман сура азёд кардам. дадаш 100 рубл метиҳад. духтарам азёд намекунад. духтарам рӯзи дароз хонада нағма карда мегардад. лекин мерава мегӯяд дада мадам пул бите. дадаш пулаш метиҳад. мегӯям бачаам сура азёд кӯ. намекунад азёд. барое ки медонад ки сура азёд кунам накунам дадам пул метиҳад. ин гапи ман чӣ маъне дошт? маънош ҳамон ки агар ки зиндагии шумо 100% боша, шумо дар ягон кор ҳаракат, завқ, шавқ намекунед. агар ки шумо бидонед ки аз ягон ҷо шумо дар ягон дастгирӣ нест, мисол ранги бачаи ман, ба ҳаракат мекунед ки ранги ҳамон мисол чӣ хеле ки урусӣ қатӣ мегӯянд денги зарабатывать кардана ёд бигиред. бароям қара хоҳарҷон, мисол шумо компания Фаберлик дамни бисёри одамо пешравӣ карданд. соҳиби ҳамаи чӣ шиданд. мисол Атомидам ҳамохе ойликҳои зур мегиранд. Фаберликдам хушрӯ мегиранд. ҳам Фаберликда ҳам товарооборот мекунанд, ҳам ойлик мегиранд. Атомида товарооборот форат мекунӣ, нафорат намекунӣ. дар як моҳ мисол дар як сол 2 бор заказ мекунӣ. дар 6 моҳ 1 бор заказ мекунӣ Атомира. баъд бо чӣ гуфтанӣ будам, маҳсулотҳои компанияи Атоми корейскиянд. вақте ки шавҳари ман Корея рафтагӣ буд, 2 бор рафтагӣ буд. баъд ман намедонам ки мисол рости гап ман уқа хеле косметикаи мисол ами крем роомда намекардам. барои синни сола нигоҳ карда крем мекунанд рӯм хахидам да маъқул буд намекардам. ягон чи ба шӯи ман ай Корея мада косметика меовард. мисол кремо, сывороткам хеле чизо ба ман мегуфт ки Корея якум ҷора мегира косметикада. ба рости гап ман истифода намебурдам, мефурӯхтам шо. хай ҳозир уже синни солам рафтааст, чи крем истифода мебарам, чӣ хел сиворотка, мисол ҳамаи ҳамёра ҳар рӯза мисол рома ухаживать мекунам. шумоам метавонед ки
хай компания атоми корейский мисол продукция дар ҳамаи ҷо якумҷора мегирад. Шумо ҳам метавонед ки барои мисол мӯи саротон, барои рӯотон, барои ҳамаи ҷотон, барои маҳсулотҳои хонатон компания атоми харидорӣ кунед. Бо метавонед ки дар компания атоми кор кунед, ойликҳои баланд бигиред. Хайр дӯстони азиз, анами хеле маҳвашҷона занг бизанед, қатъи маҳваш кора пеш баред. Баъд дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки диде булучкаҳои ма тайёр шид. Хай рости гап и барои хӯрдан ки буд, ман ҳамихел чӣ хеле ки фориб ҳамихел печондум. Мисол шумо агар барои ягон ҷо бурдан бошад ё ки барои ягон тӯю маърака метавонед ки бо хушрӯтар кунед. Майли, хай дӯстони азиз.